додгоҳи ноҳияи синои шаҳри Душанбе дар аввали моҳи декабр Ҷамшед Зиёев, раҳбари Собиқи Тоҷпромбонкро ба ҳаштуним Соли Зиндон маҳкум кард. Хабаргузории Азия Плюс аз қавли яке аз хешовандони Зиёев хабар дод, ки додгоҳ бонкдори маъруфро дар исрофкорӣ, қаллобӣ, сохтакории ҳуҷҷатҳо ва сӯиистифода аз ваколат гунаҳкор шинохтааст. Бонки миллӣ иҷозатномаи Тоҷпромбонкро моҳи феврали соли 2018 пас гирифт ва Ҷамшед Зиёев 24 апрели ҳамон сол боздошт шуд. Ба ҳисоби мақомот, Тоҷпромбонк 550 миллион сомонӣ қарздор аст, вале ҳаҷми дороиҳояш 450 миллион сомониро ташкил медиҳад. Ҷамшед Зиёев соли 2019 100 миллион варақаи байни дороӣ ва қарзҳои бонкиро баргардонд, вале маълум нест, ки оё пули муштариёни Тоҷпромбонкро баргардонанд ё ҳанӯз на. Ҷамшед Зиёев дар содир намудани ҷиноятҳо мутобиқи 4 моддаи кодекси ҷиноятӣ айбдор дониста шуд. Суди ноҳияи синои шаҳри Душанбе парвандаи ҷиноятӣ нисбат ба собиқ раиси Тоҷпромбонк Ҷамшед Зиёевро баррасӣ намуда, ӯро ба 8 соли зиндон маҳкум кард.